ҳамворсозии чӯб дар омодасозии гаҳвора нақши муҳим дорад. Агар чӯби гаҳвора хуб сайқал ёбад, сифати гаҳвора низ дилхоҳ мешавад, мегӯяд ҳунарманди гаҳворасоз Мақсудҷон Султонов. Ба гуфтаи ҳунарманд, омодасозии гаҳвора аз интихоби чӯб оғоз мешавад. Основном мо бед кор мефармоем, тахта кор намефармоем, чунки ҳозир мо ҳамун тарафҳои району мо беда гиром мебинем, ҳамун гифта истода, ҳамун тарафҳои Исписор, Каттадам, ҳамун тарафҳои деҳмои гиром мебинем, Пролетар гиром мебинем, ва як 3 маҳ 4 маҳ ва мо хушк мекунем, ва оварда пӯст канда, тоза када, рост када, ва баъд як 4 маҳ истифода мебарем. омодасозии чӯб аз 3 то 6 моҳро дар бар мегирад. Онро аввали фасли баҳор дастрас намуда барои хушк кардонияш дар соя нигоҳ медоранд, зеро чӯбҳои дар соя хушконида назар ба офтоб нигоҳ дошта бо сифат ва солҳои зиёд хизмат мекунанд. Хусусан мо баъзе офтоба мемонем, баъзеша дурума мемонем, ки барои ки сахт мустаҳкам шавад. Чунки берим бемонӣ дагар мисол дарахтҳо ширадор ку ҳамун шираш бед мезанад. ду намуди гаҳвороро Мақсудҷон Султонов омода менамояд. Барои сохтани намунаи як гаҳвора 2-3 рӯз вақт сарф мекунад. Ҳар яке аз гаҳвораҳоро дар бозорҳои маркази вилоят ба фурӯш мебарорад. Ба гуфтаи ҳунарманд, гаҳвора дар ҳама давру замон харидори худро дошт ва то ба имрӯз анъанаи гаҳворасозиву гаҳворабандӣ аз байн нарафтааст. ҳар як нафар вобаста ба табу завқаш гаҳвора мехарад. Аставна ҳозир ранга гифтосиямде, чунки тахтаги буромадагӣ хел сафед буромадагӣ, аки сафеда мо аставно беди ва хушрӯ тайла када мекунем. Баъд аз вай клиентҳо мебинем ки ман могад гавори ранги пештара титонам, чунки ман мехел гулпатто бошад, чашми бачава фоидадор де гулпаттош барои ҳама. Мақсудҷон Султонов зиёда аз 40 сол инҷониб бо ҳунари гаҳворасозӣ машғул аст. Ин ҳунарро аз бобову падараш омӯхтааст. Имрӯз бошад ин ҳунарро бо фарзандонаш низ омӯзонидааст. ҳамсару арӯси хонавода низ дар ранггуборсозии гаҳвора кӯмак мекунанд. Аз ин ҳисоб онҳо зиндагиашонро пеш мебаранд. гузориши Шамсин Наврӯзов, Фарзона Зикриёева ва Субҳон Одилҷонов барои Бардома Иттилоъоти имрӯз.